Ассалому алейкум дӯстони азиз, созе нағзен саломати хубай нига боро омадай. Озима якта ба якта мефаҳмонам то на кадомаш чанд сомонай. Ҳамаш бори новинка, бори хитой, качествои нағз. Касе да доставка дар корай, марҳамат, рақамошон ҳаст дар экран. Нависен, доставкатон мекунанд. Фақат занҳо илтимос нависен. Агар касе ки хоҳа омада ай пеш бина, пас ина рақамошон ҳаст. Нависта маълумоти бештара аз хичон пайдо кунем. Буракои фасон, либосои кӯдакона ҳастай, бисёр чизо омадагиай. Оз якта ба якта нишон метиҳем духтаро. Тамошо карда интихоб кунем. Ира бинед. Фасона и качествои зури зуруш духтарако. Ира бин. Духтарако нигоҳ кунед, либосакои фасон овардагиан. ҳозир ҳамаша машмода нишон метиҳем. То қадри имкон бо чизеро ки хушрӯ надиден худашда нависен, суратоша мепартоятона, интихоб кунен. Пояфзол, бозича, инахе қошуқи вилка, ҳама чи овардагиай. Ина ҳозир якта ба якта машмода мефаҳмонам. Нигоҳ кунед, инаи сумко барои кӯдако, барои садигравишон беҳад качествои хуби хубуш 70 сомонай. Ҳамаи ино бори гуанҷоан. Гуанҷоро медонен ки чӣ хел качествои нағз дора. Марҳамат, ҳозир инаи ласиначоро аввал нишон медиҳем. Ласиначо чандай? Ина ласинаош хушрӯ духтарако. Духтарако футболкачои фасон омадай. ҳамқа качествоаш зурай духтаро. Размерошон аз ами 2 сола сар карда то синфи 1 мешава. 1 агар харобак бошад то синфи 2 мешава. Нигоҳ кунед, 25 сомон качествоаш да гап нест. Бори гуанҷӯ. Интихоб бисёр духтаро. Марҳамат, хоҳем биёен хитон ай пеш ҳамаша якта ба якта тамошо кунед. Хоҳен нависенша доставкатон кунанд. Ира бинен охир чӣ хел качествои зур дора. Шушта шушта мепӯшонен кӯдакода, ҳичи намешава. ҳам духтарона, ҳам писарона ҳастай. Интихоб хеле зиёдай. Бинен ҳар хелаш. Мана ҳозир ма дигар моделошам нишонтон метиҳем. Бовар кунедам қа бисёр аиҷада. Инамино ҳамаш бори нава. Нигоҳ кунед. Инамино ҳамаш ҳам хеле футболкаяй. Ишаишта хушрӯай, ишаишта хушрӯай. Мана материалошда гап нест духтаро. Ҳамаш бо ҳархела рисунка доранд. Ина наворда ки намебинен, нависеншона доставкатон мекунанд ё ки нависен сурат мепартоянд. Ба ҳазур интихоб кунед. Баъд ира бинен духтарако иқа фасончае ҷинсакай барои кӯдако, барои духтарако шортикчае 50 сомон. Ина бори гуанҷо. Баъд ини хеле футболкача дора. Иам метавонӣ ки комплект кунӣ. Ишам 50 сомон. Комплектда 100 сомон меафта. Бинед чӣ хел хушрӯи качествоошонда гап нест. Марҳамат. Ана баъд бо ҳаста инахе двойка. Киртача катир ласинаш. И нархиш чандай? Ина нигоҳ кунед, 70 сомона. Аҷоибот хушрӯ 70 сомонӣ. Ласинашам фасон, хичам куртача хушрӯчае. Ина дар кор бошад, нависен доставкатон кунанд. Баъд ҳастай инаи наборо, ира бинед сатилча дора. Беҳад наборои хушрӯ 20 сомон. Аз и чандта расветка омадагиай. Ина инҷода ҳамаш расветкои ҳамияй. Ина духтарако дар кортон боша, ини сатилчаҳоям ҳастай. Набораш 20 сомон. Киртачора бинед, иқа хушрӯча киртачам омадай духтарако. Инаи 70 сомон. И ҳами то 3 солара мешавад размер. 2-3 солада мешавад пахтагияк. Ана ина 60 сомон. И обманкаяй диден? Сарафанчико хеле киртача часпидагиай. И 60 сомонай. На и ҳами то 2 солара мешава размер. Ана 50 сомон футболкача. Беҳад хушрӯ качествоаш нигоҳ кунед. Бори гуанҷоай нархаш 50 сомон. Размери медонен то ҳами синфи 1 мешавада. 1-2 размер ҳастай. Ана баъд бо ҳастане хеле киртача. И киртача 80 сомон. Я намуд фасона кай материалаш. Аҷоибот. Мана 70 сомон. 80 сомон и моделаш. Ана инош боша 70 сомонӣ. Ира бинен иқа материалаш фасонай 70 сомон. Мана ишам киртачаи хушрӯ 70 сомон. Ана и боша 100 сомон. Единаро касе кофтеста буд. Марҳамат духтаро 100 сомон. Немхе фасонак нархаш 100 сомон. А размериш боша то ами 2-3 солара мешава. Духтарако и ҳамиқа хушрӯай качествоаш. И двойкара бинен. И шортикаш хеле ранги ҷинсакай. Фаҳмиден? Баъд ини хеле футболкача дора. Двойкаян. Нархшон 80 сомон. Бовар кунед качествоаш беҳтаринай.
мана марҳамат дар кор боша. Ин медонед 2 сола 3 сола да мешавада тақрибан размераш. Марҳамат метавонед нависед хоҳаракда доставкатон кунанд. Ана ба сумкаҳо духтаро инаи модело 60 сомонанд. Ина 70 сомаша нишон додам. Ана и 60 сомонашай. 70 сомона инаи намудаш ҳастай, мана ин сирхаш ҳастай. Качествои беҳтарин. Хулас нависен шуна, сифати нағз дар кор бошатуна, нависен доставкатон кунанд. Иҷа дози шортику майкои хушрӯ бисёрай. Нигоҳ кунед духтаро, инаи тройкаш аҷоибот фасон. Ина бинед шортики джинс дора, футболка дора, баъд ин хеле бо сумка дора. Нархи 100 сомон духтаро. Диден духтарако, инаи джинс, нигоҳ кунед 100 сомон хушрӯбо нишонтон дидем. 100 сомонай тройкаяй. Ина футболкаш теннискаяй. Ана баъд ҳастай, ана мехе сумка. Нархшон 100 сомон. Баъд ана ҳаст, ана и рубашка дора 90 сомон. Шортики джинс дора, ин хеле рубашкаи сабука ки хушрӯ дора. Нархи 90 сомон. Инчунин ҳаст нехе шортику майкачои сабукак 50 сомонӣ. Диден фасонакае подростковый ним хеле шортико дора. Кӯдакои нами синфои 3, 4, 5 да мешавада. Ним хеле размерои калонак дора. Аи чанд расветкаи материалаш плашовкаи хушрӯи материалаш нархаш 50 сомон. Марҳамат нависен, сиёшам ҳастай. Нависен бо сурат мепартоя интихоб кунен. Ласиначора бинен духтаром материалаш хушрӯай пахтагӣ беҳад фасонак. Ина чанд та расветка дора. Ино азами 1 сола то 3 солара размер ҳастай. То 2,5 3 солара размер ҳастай. Нархшон 30 сомонай. Мана бори гуанҷов духтаро качествои беҳтарин нарх. Диден 30 сомон. Чи расветкаи дар корайтона нависен доран. Инам хеле пачкачадай. Диден ягонҷо туҳфаям барена хушрӯай. Мана инам пачкачоям ҳам хелана нархошон. Марҳамат нависен, дархост кунен, сурат мепартоятуна интихоб кунен. Хоҳен биёен ай пеш бинен. Ина хеле пижамачаи духтарӣ дора. Ина барои садик дар кор боша. Ина тобистона пижама омадай. Нархи пижама 60 сомон. Ай качествои беҳтарин дора. И футболкачаотон чанд сомон? Ина хеле футболкачоям ҳастаем хушрӯча 30 сомон духтаро. Марҳамат. Ина хеле шортикча доран. Чанд таяй мана бинен ё 40 сомонай. Материалаш хеле ранги джинсай хушрӯай материалаш. Марҳамат ҳама намуд футболка кати мешава ира комплект кунӣ пӯшони кӯдакда 40 сомонӣ. Инчунин ана мехе пояфзолои фасон овардагиай духтаро нигоҳ кунен. Ина ино оригиналошай ҳози бозорда ҳаст, неке и оригинал гуанҷоай бори Тошкент нестай. 35 сомон. Фасониша бинен чанд тавай дора гил дора. Мана 35 сомонам қа удобни хушрӯй аст ки мана 35 сомонӣ. Ана баъд ҳастай инаи модело. И модело 70 сомон духтарако. Иямам хе мулоими хушрӯ бори гуанҷо. Ана инчунин туфличои хушрӯ доранд. Туфличоишон духтаро ина 120 сомона. Ира бинен чихе фасонакай барои кӯдако качестваш гарантия дора. Ишам 120 сомонай размери калонакай. Мана сангчои тоза дора. Диден 120 сомон. Ана иш боша духтаро аҳамияти чихе хушрӯчай. И корона дора катиш. Баъд ана мехе чи дора ба санушки туфлича. Ина ҳа коронача дор. Мана диден кати коронашай. Инам хеле коробкада. Хулас и 100 сомонай корона доруш. Ана ишам 70 сомонай. Иямам хе мулоима ки хушрӯй аст ки бовар кунед ногуфтанӣ. Ана ба размери калон я намуд заказ кардагиан омадай 160 сомон. баъзи якташа нишон дидем. Ина духтарако ина ино 160 сомонӣ. Мана фасонака иёям ина размер ҳаст. Нависен доставкатон кунам. ира нигоҳ кунед. иш бу моделиш дигатара. иш дига хелтара гилаш, иш дига хелтаракай. 160 сомон. Ана и ба размери калонай духтарам па хушрӯ качествашам ногуфтанӣ 100 сомонай. Мана размер медонед и мумкин ки синфои 2-3 да мумкин шавада размераш. Мана 100 сомон. Духтаро инаи подставко барои тухмай
тухмгирак холодильник намхе мемоне намха хушру удобни нархиш 30 сомонай 60 мебарада 60 дона мебурдай. Марҳамат, ина касида дар корай ҳатман нависен доставкатон кунанд. Ина духтарако срочно инами набора бихарен, бовар кунен, бурд мекунен. Ина нав сабират кардан. Ина хеле даста дора диден аҷоибот падносакаш, ина хеле подставкаи бакалошкати баъда намхе графин 200 сомон беҳтарин нарх барои рӯи дастархони и дона духтарако ҳатман дархост кунен дарав доставкатон кунанд. Баъд инчунин ҳастай анаи модел қошиқи вилка нигоҳ кунен чӣ фасонак ази чандта рангай инаи нигоҳ кунен сиёҳшай ҳастай розовиш сафедаш чандта рангай нависенша 130 сомон нархшам беҳтаринай мана нигоҳ кунен розовиша чхелай хулас 24 персонагай аҷоибот. Баъдан шакаргиракҳои хушрӯ оригиналоша заказ кардагиай мана ҳар яташ ҷудогона коробка дорад инами шакаргиракҳо нархшон 15 сомон ино мана инчунин анахе руған шоточка барои руған шакидан тухм шакидан нигоҳ кунед чӣ фасонак нархшон 20 сомон мана барои катбонуҳо беҳтарин туҳфа мешава мана 20 сомонӣ беҳтарин вариантҳои посудаям доранд нависен доставкатон кунанд. баъд духтаро инами набори специяш хушрӯе аст ки 4 дора набори специя гуфтестаме донагирак 4 дора инамихе 4 духтаро 80 сомон мана барои бринҷу ҳама чӣ метонен дари бигирен барои ҳама намуд донагӣ мана як вайш як набораш 4 дона дора 80 сомонӣ беҳтарин интихоб мана марҳамат метавонед бо омада аз пеш борашона тамошо кунен хоҳен доставкатон кунанд хоҳем биёен тамошо кунен интихоб кунен харидорӣ карда мисол равен. тамошобинони азиз касоне ки дар навор мисол чӣ либос чӣ пояфзол чӣ посудара хушрӯ надид нависади хоҳаракда сурача мепартоя ба азур тамошо карда интихоб кунен. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъ баст мешавад. хайр саломат бошен.